Салом тамошобинони канали Сомонион TJ. Як мавзӯи нава пешкаши шумо мегардонем. Баъдан ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошем. Дар ҳамиҷа як чизи муҳими дигара қайд кардан мегзарам. Дар ҳами комментария ссилкаи телеграм канали ма закрепит кардагия. Бидурен дар телеграми ма подписатся кунен, чунки аллакай официални нашр шид ки YouTube оҳиста-оҳиста бояд маҳкам шавад. Ва нафарое ки мехоҳен бо мо бимонен, ҳатман дар телеграми мо обуна бишен. Оли як мавзӯи алоҳида дар ӯ масъалаи YouTube-ам пешкаши шумо мегардонем. Хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Эълони роҳбандӣ беш аз як моҳа дар бархе аз ҷодаҳои шаҳри Душанбе. Шаҳрдории Душанбе бинобар анҷоми корҳои таъмирӣ қарор баровард, ки муддати беш аз як моҳ бархе аз ҷодаҳои пойтахт маҳдуд мешаванд. Яъне барои корҳои таъмирӣ беш аз як моҳ бархе аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе, роҳҳои шаҳри Душанбе маҳдудият ворид карда мешавад. ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз хиёбони ҳофиз Шерозӣ пайваст ба кӯчаи Қаҳоров то кӯчаи Маҳмадалӣ барои тақрибан 40 рӯз баста мешавад. Дар ин бора шаҳрдории Душанбе бо нашри қарори марбутаи раиси пойтахт муҳтарам Рустами Эмомалӣ хабар додааст. манбаъ масъулиятҳои ҳаракати нақлиёт дар ин масирро ба анҷом додани корҳои таъмириро рабт доданд. дар робита ба ин аз шаҳрвандон ва ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш карда шуд, ки аз роҳҳои мошингарди кӯчаҳои ҳамшафар истифода намоянд. Маврид ба зикр аст, ки то 20 август ҳаракати нақлиёт тариқи роҳи кӯчаи Шамсии ноҳияи Сино маҳдуд мебошад. ин масир низ бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба хотири анҷоми корҳои таъмирӣ баста шуд. аз ин рӯ коркунони бозрасии давлатии автомобилӣ аз шаҳрвандон хостанд, ки бо роҳҳои дигаре ки муайян шудагӣ ҳастанд воситаҳои нақлиёти худшона идора бикунанд. хоб тамошобинони азиз, акнун комментарияҳои шуморо мехонем. Бо диққат бошем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. дар ҳамиҷа як чизи дигара хотиррасонтон мекунам. агар дар Россия қарор дошта бошен ва бихоҳем ки дистансиони дарсҳо бихонен, студентский билет бигирен, рақамҳои рӯи экран мебирояд, дар WhatsApp-ш занг бизанен ё ки бинависонен, боз маълумоти пирра ба шумо метиҳад. ин одам бо донишгоҳҳо мақсад шартнома дорад ва ҳуҷҷати тасдиқкунанда барои кору фаъолияти худша дорад. як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. агар двойное гражданство дошта бошӣ, дар куҷо хизмат мекунӣ? вақте ки двойное гражданство дошта бошем, шумо дар куҷое ки постоянно регистратсиятон боша, мисол аз ҳамунҷа шуморо метавонанд ки даъват кунанд. агар дар Федератсияи Русия шумо постоянно регистратсия дошта бошед, дар ҳамунҷа зиндагонӣ кунед, дар уҷарам ба хизмати ҳарбӣ даъватон мекунанд. лекин дар Россия хизмат карда бошен, мисол агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод ҳастед, ё ки дар иҷа хизмат карда бошен, агар дар Россия озод мебошен. Меҳрдод нависондай. салом бародарои азиз, ман мехоҳам як чиза барои шумо бигӯм. чӣ ба ин қадар дар бораи хизмат саволҳои бисёр метиҳен? чӣ ба аз хизмат метарсен? ҳамира як кам тараку мардум хитон ҷавоб битиҳен. акаи Сорбон хелаши дар ҳамин бораҳо гап мезанад ва шумо боз савол додан мегиред. дуруст қайд кардед бародари азиз. мо қариб ҳар рӯз дар ин масъалаҳо гап мезанем ва аз мардум даъват мекунем ки бояд мо шумо баҳри ватани худмон хизмат кунем. чунки агар мо шумо хизмат накунем, дар ватани мо омада ягон миллати дигар хизмат намекунад. як кас нависондае ки салом, ширкати работа в Англия, ҳамиқати равем, ягон роҳи хатарнок нест, илтимос ҷавобша тен. ҳар куҷое ки сафар мекунем барои кору фаъолият, бо роҳи қонунӣ сафар кунем. яъне пурра ёзи хеле ширкатҳо, пурра хеле одамое ки мегӯян мо ба тарафи Европа ба кор мебарем, лекин баъзе нафараш мисол аз уҳдаи ҳамин корҳо намебурад. барои ҳамин ба хотири ҳамун маблағе ки хитон ҷамъоварӣ кардагиену мисол расходш мекунем, ҳамура дар як ҷое расход кунем ки роҳи қонунӣ бошад ва шумо барои кор сафар кунед. як кас нависондаи салом ака, эфир гузашт? бале, мо гузарондем ва дар канал сахранид ҳастай аллакай. як каси дигар нависондаи раҳмат брат, як савол, ман регистратсияи фалшивӣ кардагиам, бирам Тоҷикистон бо метавонам биём. регистратсияи фалшивӣ шуморо метавонад ки дар ҳолате ки дастгир кунанд ва проверка кунанд ки дар база дани нестаи ҳамун регистратсияи шумо барои ин гуна кирдор видварена пешбинӣ шудагиа ва болои ин боз 5000 рубл ҷарима. як каси дигар нависондаи ҳамаш дурӯғ, барои просмотр ҳама тинҷ.
мо нагуфтем ки ягон чи нотинҷай ва мо ҳар чизеро ки гап мезанем информатсияҳои официали нашр карда пешкаши мардум мегардонем ва барои просмотр мегӯй як бор ҳамин чиза фикр кунем ки мо аз просмотр ютуб пул намегирем ва ютуб барои просмотр пул наметиҳад. Ба ҳамин хотир камтар шу ба калатон фикр кунем баъзе нафарат баъд комментария кунем. Акбар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин отпечаткара дар куҷои Душанбе месупорам. Пешакӣ раҳмат. Ҷои шуғли аҳолӣ мерем, дар онҷа изи ангуш месупорем. Барои пеш аз Россия сафар кардантон мақсади кор ба манфиати худтон мебошад. Тамошобинони азиз ва гиромӣ, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.